Ассалому алайкум дӯстон, ин дарси автоматизатсия аст. Агар ки шумо дар Instagram дида бошед ва шоҳид шуда бошед, бисёри блогерон мегӯянд ки дар комментария фалон чиз навис, дар директат сразу равонаш мекунам. Ё ин ки вақти директаш дромада менависӣ ягон калимара, сразу айсо SMS-ет мебиёяд автоматӣ. Ҳамаи ино ҳастанд автоматизатсияи Instagram. Шумо бот пайваст мегиред дар Instagramтон ва бот аз тани шумо сразу дар қисмати бисёри клиентҳои шумо, қисмати бисёри одамое ки шумо дар менависад, сразу ҷавобшона метиҳад. Албатта ҷавобҳои тайёра, ҷавобҳое ки шумо пешакӣ тайёр карда мондагӣ ҳастед. Барои автоматизатсия кардани Instagram бисёри сайтҳо ҳастанд, бисёри сервисҳое ҳастанд ки метавонед пайваст кунед. Имрӯз мо яке аз онҳо, яке аз машҳуртарини онҳо ки ChatPlace мебошад, ҳамонро дар Instagram аккаунт пайваст карда шумода нишон метиҳем. Instagram аккаунт дар пайваст кардани ChatPlace ҳам мешавад ба воситаи телефон ва ҳам мешавад ба воситаи компютер. Ба воситаи компютер фақат ки экранаш калонтар аст, удобнитар аст. Ба яке аз браузерҳо фарқ надорад, Safari аст, фарқ надорад ки Google Chrome аст ё ки Opera аст. Яке аз ҳамонҳо медорем, дар поискаш просто менависем чихеле ки ҳозир шумо мебинед ChatPlace ва поиск мекунем. Неми якумги баромадагӣ логотипш аҳамият ен. ChatPlace сайташ бошад chatplace.io. ҳамида медроем, ин ҳамун сайти асосии мо аст. Хуб, дар инҷа ин ҳамун сайти автоматизатсия мекардагӣ аст бародарон. Дар ҳамин сайт шумо медроед вақте ки якум бор даромадагӣ ҳастед, попробовать бесплатно пахш мекунед, яъне ки шумо якум бор регистратсия мекунед дар сайт. Дар инҷа чанд вариант ҳастад. Через почту ҳастад, через Facebook ҳастад, через Google ҳастад. Мо регистратсия мекунем через Google, барои ки аз ҳама осонай. Медроем через Google, камтар интизор мешем. Дар инҷа интихоб мекунем почтаомона, якташа интихоб мекунем Google аккаунтомона, агар ки набошад логин парол зада пайваст мекунем. Продолжить пахш мекунем. Ва аллакай дар ин сайт мо регистратсия карда шудем, сайт барои мо кушода шуд. Аввалин коре ки мо бояд бикунем дар ин Instagramона пайваст кардане. Ҳозир мо фақат чатбота регистратсия кардем, не ки Instagramона пайваст кардагӣ нестем. Хуб, дар ини тарафи дасти чап автоматизатсия нем ҷое ки мишка қадима пахш кардам, ҳаминҷа медроен ва дар инҷа ҳаста Instagram, Telegram, TikTok, яъне ҳозираш ҳамин сета сервиса пайваст карда мешавад. ҳозир TikTokаш барои санҷишӣ аст, ира ҳозир ташкил кардагӣ нестанд, лекин Instagramаш аллакай чандин сол шуд ки кор мекунад. Instagramша интихоб мекунем, дар инҷа продолжить с Instagram аст, ё ин ки через Facebook шумо метавонед ки Instagramтона пайваст кунед. хубтар мешавад через Instagram худаш бикунед, барои ки даводаваш камтар аст. Продолжить с Instagram пахш мекунем ва инҷа логин пароли Instagramтона ҳатман менависед. Ман менависам. Паролтона ки нависонден, вайти пахш мекунем. Дар инҷа разрешит пахш мекунем ва подключит меравад. Аккаунти Instagram мо дар ин сервис подключат мешавад. Чихеле дестен. Хуб, гатова пахш мекунем. Дар инҷа боз ба қисмати дасти чап ки автоматизатсия аст, дуюмгиш ҳамида медроем. Инҷа холӣ аст, вале мо ягон автоматизатсия подключат кардагӣ нестем дар Instagram. Дар боло саздат пахш мекунем, па гатовому шаблону, яъне инҷа шаблонои тайёр ҳастай. Дале пахш мекунем. Яке аз инҳоро интихоб карда истифода мебарем. Ҳам инҷа дар ройгон ҳастай, ҳам боз пулакӣ ҳастай. Хуб, проверка подписки ҳастай, яъне ки аз ин шумо бисёр подписчикам ҷамъ карда метавонед. Ҳар як нафаре ки шумода менависа ва вақте ки подписатсия кардагӣ набошад, чиз дар кӯрия равонаш намекунад. Ба ин хотир проверка подпискиро интихоб мекунем, добавить шаблон пахш мекунем ва ҳамин шаблонро мо истифода мебарем. Инҷа дар шаблон бисёр схемаҳои мураккаб дорад ки ҳозир ман ҳар як таъйира шумода мефаҳмонам. Хуб, аз ҳама чизи осон бисёртар мо ҳамиро истифода мебарем, ғайр аз ин дигарош маъне ҳам надорад гуфти гапо. Инҷа сурати ChatPlace хича истифода бурдагӣ аст. Метавонед я удалит кунед, тамоман истифода набаред. Метавонед ки ба ҷош ягон сурати дигар монед. Дар ин вақте ки рӯжда мебиёред мишака, бехшида як сурати удалит пайдо мешавад, мира пахш карден удалит мешавад. Текстам ҳам мехед дигар ҳар як чизе ки удалит мешавад мебарорад бехшида удалита. Хуб, поёнги схемара камтар поёнтар мебарем, зер карда месем, баъдан болотар мебарем ва дар инҷа не чизе ки ҳастай дар кор нест, яъне 10 минут пас бо ягон хабар роиш мекунам, мега ки бинавис ягон чиз, ё ин ки мега кнопкаро пахш ки вақтон тамом шуд. ин автоматизатсияро ҳамон вақт дар клиенти шумо равон мекунад ки дар комментария ягон калимаи даркория бинависа, ё ин ки дар директ дромада ягон калимаи даркория нависад. Аввал медроем триггер запуска. Дар инҷа гирон мекунем несколько триггеров ва инҷа
комментария ҳамаша гирон мекунем. Сообщение или комментарий, который содержит в себе, яъне ки ҳамун калимаҳо да совпадат мекардагӣ. Мисол мо дар комментария мегӯем WhatsApp навис, инҷа дар озӣ менависем WhatsApp менависем, интер як бор пахш мекунем, боз калимаи дигариша менависем. Ишаллакай илова шуд. WhatsApp номер. Вақте клиент дар поёни видеои мо номер ё WhatsApp менависа, сразу WhatsApp номери моро равонаш мекунад, ё ки дар бораи ягон бори дигар менависа, равонаш мекунад. Вақте ки бо ишам нависондем, интер пахш мекунем, илова мешавад. Например, шумо як видео дар бораи проектор мекунед, вақте ки клиент дар поёни видео проектор менависа, аз мо иловаш мекунем проектор. Вақте ки проектор менависа, дар директ сразу роиш мекунад ки ҳамин проектор фалон нархай, метавонем ки истифода барем, ё ки метавонем ки ба ҳамин рақаму занг зада бихарем. Баъде ки илова кардем, X пахш мекунем, уже и тайёр шуд. Дар инҷа ҳозир мо да чӣ дар кора? Ин инҷа да пахш мекунем ва дар инҷа ягон текста менависем. Вақте ки дар комментарий ягон чӣ менависа, мисол проектор менависа, мо дар инҷа ягон матн менависем. Мисол мегӯем ки ассалому алайкум, шумо дар бораи проектор пурсидед. Ассалому алайкум, шумо дар бораи проектор пурсидед, мо ҷавоб хоҳем дод. Ассалому алайкум, шумо дар бораи проектор пурсидед, мо ҷавоб хоҳем дод. Яъне ки вақте ки клиентҳо шумо да менависанд, сразу ҳамин SMS меравашад. Дар инҷа кнопкае ҳаста ки бояд пахш кунанд ва следующий оператсия шава, яъне ки оператсияи баъдӣ бишава. Инҷа 10 хачози примерно кардаги аст, рӯжда пахш мекунем ва делит мекунем, удалит мекунем, дар ҷош ягон чиз дига менависем. Мисол нарх ва маълумот. Ягон ҷо дига пахш мекунем, уже изменит мешава. И кнопка биё дар инҷа илова мекунем барои маълумот гирифтан, нарх ва маълумот пахш кунед. Мо ҳамин хел менависемшон ва инҷа ягон ҷои берун аз ҳамун полияи нависанда пахш мекунед, уже изменит мешавад. Хуб, мишкаро ҳамин хел зер карда меистем ва боло поён мебарем дар мишкаи компютер, худаш меравад. Инҷа да метавонем, яъне ки вақте ки дар давоми 10 минут клиенти шумо ягон кнопкаро пахш накард, сразу смсш меравад ки ҳамин чиза пахш кун. Мисол инҷа минутча 10 кардаги инҷа пахш мекунем, мо метавонем инҷа минутча иваз кунем, баъди мисол 1 соате ки чӣ накард, инҷаша интихоб мекунем, часп мекунем, уже соат мешавад. Баъди 1 соат ки кнопкаро зер накард, ҳамин смс меравад. Хуб, поёнтар меравем. Дар инҷа камтар смсе ки равонаш мекунад. ҳамира интихоб мекунем, удалит мекунем ва дар инҷа менависем. Мисол менависем ки лутфан пахш кунем, ки аз байн меравад. Лутфан пахш кунед. Зеро имкон дорад ки смс удалит шавад. хуб, дар полияи берун пахш мекунем, уже баъди 10 минут ҳамхел равонаш мекунад. Инҷа бо чизоро изменитш мекунем. Вақте ки оно пахш мекунанд кнопкаи нарх ва маълумот, агар ки подписатсия кардагӣ набошанд, дар инҷа да поён да мебиянд, инҷа да мегӯяд ки подписатсия кунед. Инҷа ҳозир ба русӣ фаҳмондагӣ аст, ба тоҷикӣ мекунем, мегӯем ҳозир мо инҷа ягон текст менависем, шутобе ки ӯ одам баъди ҳамин дидан подписатсия кунад. Мисол мегирем, инҷа менависем ки лутфан подписатсия кунед. Зеро бе подписатсия маълумот дода намешавад. Маълумот ирсол намешавад. Мисол намехоҳем огоҳиш метиҳем ки вақте ки шумо подписатсия накардагӣ бошед, ба шумо маълумот намеравад. Баъди подписатсия кардан готова пахш кунед. Хуб, дар инҷа уже мо фаҳмондемша ки лутфан подписатсия кунед, шутобе ки ҳамин смс ва нарх шумо да бирава. Хуб, мишкаро зер карда ин тараф мебарем. Ин якора то ман намерасем, ё барои ки оператсия остаг мебарем, фақат ҳамонош да бояд текст нависем ки сообщение. Хуб, ин инҷа вақте ки ин тараф бо мебиёрем,
дар инҷа дута поён ва боло астад. Ин поёнгиш дар ҳоле ки агар одам подписатсия накарда бошад, баъди ҳамун смс-тонам ин смс мераваша. Вақте ки подписатсия накарда бошад, яъне ки нарх ва маълумот менависа ёки готова пахш мекуна, ин смс меравад. Агар ки санҷиш кард ки подписатсия кардагӣ набошад. Агар ки подписатсия кардагӣ боша, сразу смс-и бологиш мерава. Ин смс. Агар ки накарда боша, ин мерава. Хуб, агар ки подписатсия накарда боша, инҷа гуфтагӣ аст: подписка нет, обменут не получится, подпишись и нажми на кнопку еще раз. Хай забони русхати гуфтагӣ аст, я метавонед ки иваз кунед, ба забони тоҷикиш кунед, ҳамин гапҳоша ба забони тоҷикӣ кунед, метавонед ки ба забони бидагиш бимонед. Хай ман фикр мекунам ира уже мефаҳманд. Хуб, вақте ки агар подписатсия кардагӣ боша ва нарх ва маълумот як бори дигар он кнопкаро пахш куна, ин смс мераваша. Дар ин смс ҳози мо менависем маълумот дар бораи проектормон менависем. Ин проектормона мо нархша мегӯем ба кадом рақам ёки барои заказ кардан кадом номерда бинависанд, ҳамаша мефаҳмонем. Маълумоти бисёртар дар бораи бортон бинависем. Дар инҷа хубтара мисол мегӯем ки проектори ада ки ҳам барои хонаҳо ва ҳам барои офисҳо истифода бурда мешавад. Имрӯз ҳамагӣ бо нархи 1200 сомон дар фурӯш аст. Лутфан барои заказ кардан номер ва адресатонро нависед. Ба тамоми ҷо дар муҳлати як рӯз доставка мекунем. Камтар кӯчагиш менависем. Хуб, инамира уже мо расондем ша, аллакай автоматизатсияи мо тамом шуд. Хуб, инҷада ана и пайвандакша удалид мекунем. Ин хате ки аст ку смотрид обзора паражда кнопкаи удалид, вақте ки болош намебинем, кнопкаи удалид пайдо меша. Ҳамира удалид мекунем. Тамом мо автоматизатсияро сохтем ва аз инҷа мебироем ин болода. Инҷа пахш мекунем, уже ина проверка подписки. Ин се нуқтаро пахш мекунем, настройки пахш мекунем. Дар инҷа номи амира менависем. Мисол проектор. Работа без перерыва нида инҷада галочка менависем, сохранить мекунем. И барои проектор мо ира сохтем, яъне вақте мардум дар комментария проектор менависад ёки WhatsApp-тона нависед мегӯяд, ёки рақам нависед, ёки намедонам ягон маълумот нависед мегӯяд, ёки нарх нависед мегӯяд, ҳамин автоматизатсия сразу равонаш мекунад. Акнун автоматизатсия сохтагимона дар телефон дуромада месанҷем ки як клиенти мо вақте ки мо дар дуромада менависа, чӣ смс мераваша. Ба подписатсияш мекунем, ёки подписатсия мекунем, смсш медироем. Дар инҷа мисол менависем проектор ва равонаш мекунем. Чӣ хеле гидем сразу мо да ин хеле маълумота равон кард. Агар ки мо ҳамира дар таги видеоша менависондем мебаровад. Мисоли навози мо дар директиш дуромада проектор нависондем, ёки меозир мегӯем ки маълумот дар бораи проектор тиен. Бораи проектор тиен равонаш мекунем. Сразу дар бораи проектор мо дар маълумоте ки дар компютер ҳози мо сохтем, автоматизатсия ки сохтем, ҳамура дар инҷа равонаш кард. Вақте ки ҳози нарх ва маълумот пахш мекуна хонда, инҷа да равон мекуна автоматизатсияро ва ин хел подписатсия кардагӣ нестед мега, подписатсия кун мега. Хуб, бозир мо подписатсия кардагӣ нестем. Барои фреб кардан готова пахш мекунем, што бигӯем эътибор бигзара, не ки вақте готова пахш мекунем, ҳозир бинед аз мо чӣ мепурса. Подписки нет, обманут не получится, подпишись и нажми на кнопку еще раз. Яъне ки мега подписатсия ку, баъдан бидро чӣ ки ина мо медироем подписатсия мекунем. Хуб, подписатсия мекунем, гашта смсш медироем ва боз готова пахш мекунем. Чӣ хел ден маълумота равон кард. Ҳар як клиенте ки шумо да менависа, мисол дар як рӯз 1000 нафаре ки менависа, агар ки ҳамин автоматизатсия кор кард, ҳамин хел маълумота ки равон кард, шумо бурд мекунед, яъне ки клиентҳоро бисёр ҷода ҷавоб метиҳед. Кӯшиш кунед ҳам қадар гапҳои чотки бизанед, гапҳои зур бизанед, чтобы ки гапҳои состар баравад. Ин не толка ҳози директ да. Агар ки мо дар таги ягон видеошам проектор менависем, мисоли последний видеош медироем, проектор менависем ва ждад мекунем. Дар директ на чӣ хел дестен, уже дар директам аз сари нав равон кардам ин автоматизатсияро. Автоматизатсия 100% акнун кор мекунад. 100% уже клиентҳое ки шумо ки навист, метавонад ки ҷавоб бита ба тани шумо.
вақтон дар омада назорат кардан мегирен, шояд ягон саволи дигар додаги ҳастад, дар саволи ӯ ҷавоб метиҳед. Барои ҳар як боре ки шумо мефурӯшен метавонед ки ҳамин кора иҷро кунед. Мисол мегирем ин саздат бо пахш мекунем пагатову шаблону, боз барои ягон продукти дигармон боз проверка подписка бо добавить шаблон мекунем ва уже дурнуш медроя, якта мебурӯем ҳозир. Уже дидем мо автоматизатсияи дигар сохтем барои дигар бормон. Ира метавонем барои як бори дигармон бо ҳамон хеле ки якумша настройка кардем, инам настройка кунем. Мисол ҳама чизое ки дар инҷа пур кардем, мисол дар инҷа ба ҷои пешина проектору ки буд, инҷа дар ягон чиз дигар менависем, ягон маҳсулоти дигармонро номуша менависем ва дар охир мо ҳамон маҳсулоте ки дорем маълумоти аввал дар инҷа пур мекунем. Аллакай шумо продукти якуме ки мо автоматизатсияша сохтем, яъне ин автоматизатсияи проектор, шумо дидем ки мо чӣ кор кардем. Ҳамира як бор дигар повтор тамошо кунед, метавонед ки барои ҳар як продуктатон алоҳида бинависем. Просто ин вақте ки медроен триггер запуск ки медроен, дар ин инҷа ира фаъол мекунед, ҳама инҳо да галочка мемонед, ира варианти сеюм мужда мемонед ва ин инҷа да номи ҳамон продуктатонро менависед. Мисол агар ки шумо телефон фурӯшед, ба ҷои проектор ина X мекунед, телефон менависед ва X мекунед, уже тамом. Назад мекунед, мебуроед, автоматизатсияи шумо кор мекунад. Хуб, дар поён чӣ хел шумо шоҳид ҳастем, бесплатная версия гуфтагӣ аст, яъне ки ҳамагӣ 100 дона дорам, уже 7таша истифода кардаги ҳастем, яъне 7 нафар уже нависондагӣ ҳастад. Вақте ки тамом мешава, дар боло актироват аст, яъне ки дар инҷа актироват про план бесплатна на 7 дней. Яъне шумо плани зурша, плане ки бисёр равон мекунад, як рӯза то 1000, 2000 ёки 20000 одам да ҷавоб дода метавонад, қудрати зиёд дора, ҳамонро барои 7 рӯз шумо бепул истифода бурда метавонед. Баъдан уже пулаки мешавад $15. ҳар моҳ шумо $15 меспорем. $15 где-то 140 сомон ба курси ҳозира мешавад. Затои кори шуморо буд мекунад, кори шуморо осон мекунад ва аз рӯи подписчикам ҷамъ кардан метавонед. Мисол ҳар як одам медрояд вақте ки нависондак бе подписатсия маълумот равонаш намекунад, ки маҷбур мешавад ки подписатсия кунад. Мо дар бораи автоматизатсия ҳама он чизе ки барои як одами оддӣ ки аз нол шурӯъ мекунад кора лозима ҳамаша фаҳмондем. ин системаи ChatPlace, яъне ҳамин боте ки ҳастад дар инҷа бениҳоят мураккаб аст. Шумо инро метавонед ки хитон самостоятельно биомӯзед. Основное чизе ки шуморо лозим аст дар аввал ман мира фаҳмондам. Хуб, ин видеодарсҳои хича дора. Ин инҷа мини курс аст. Метавонед ки инҷа дар омада кам-кам тамошо кунед. Ҳама дарини системаша худаш ба забони русӣ фаҳмондагӣ аст, видеоро кардагӣ аст, метавонед ки тамошо кунед. Ҳама ин дар бораи автоматизатсия хуб нағз монед дӯстон.